дугонаҷон, як хабари хуш дорам. ҷойи кор ёфтам дар Русия. $500 дар як моҳ маош. ҷойи хоб бошад бепул, хӯроки бепул. биё як ҷоя меравем. дугонаҷонам, $500 ман дар хона нишаста меёбам. чӣ хел? ман дар Фаберлик кор мекунам ва аз назди фарзандонам дур намеравам. ҳамаи таҷҳизоти хонамро аз ҳисоби даромади Фаберлик харидам. ин хел бошад дугонаҷон, ман ҳам Русия намеравам ва ҳамроҳатон кор мекунам. Фаберлик бароварандаи ҳамаи орзуҳои шумо. салому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали мо. имрӯз дар бозори корвонем 11 дарвоза дием рият. инҷа вақте ки дур омадем акай ки суроғ мекунем рият омадем ҳамиҷада киртои гулсанам омагияй ё гулсанам ном доранд. хай кадоми гулсанам ном дошта боша хафа нашавад. чибаки ёрам номшон гулсанам раст. ина марҳамат гулсанам 150 сомон. материалшон ранги шолки дубайский бурияй папленои дубайский аско ҳанам хелан духтагӣ тайёр миёнбандак доранд аҷоибот гулошон ки бисёр айёра барои ҳамин номшон мондан гулсанам. ина марҳамат бибинед гулсанам чанд расетка дори гулсанам 10 расетка дорам хел гулсанам. сол касе ки омада метавона бия харидорӣ кина. инҷа бо як дутаи дигаш ҳаста иш бо аҷоибот девонатар шай. анаи одамои сафедпӯши ки сафеда таъш полни сафедай полни ҳама гили садбаргай гили садбаргам дора як 3-4 та гил арара кадагӣ мондагиай барои ҳамо гилсанамшон мегӯянд. яке ҳам санам гил чиндагӣ танашда кашокагӣ намарамат бинем нақшон 150 сом. ай размери чанд то чанда метавонам заказ кунам? ай 46 то 52 пуша метавонем ки заказ кунем. мо доставка дорем. касе ки омада метавона меам мехара, касе ки омада наметавона анами телефоное ки дар таҳ истодагиянд WhatsApp дора. шумо маъқултона мепартоен ман сразу ҳами гулсанама равон мекунам шумода. агар заказ кунан мо меёвем дорем бисёр дорем кам дорем бисёр дорем а ина марҳамат материалш ранги шолкои дубайский орияй хеле вақтум ранг намезана гарантия дора. ина марҳамат занг бизане касе ки омоа метавона бозор бия бихара боя бория такрор мекунем 11 дарвоза дием қаторай ҳамиҷа ки омаден ҳамин чизо ҳаст 10 та расветкаш пака ҳаст. аҷибутам гулошнам необычный инаиш ранги европейка бурява гулои джунгле будастиш и гуло дар ҷо неста джунгле. на марҳамат касоне ки ҳавас дорем киртои бисёр гулдоштагӣ марҳамат платиё то 52 размер. ай чанд гуфтӣ? ай 46 то 52 пуша срочно занг бизанӣ. хай основной ма ҳами иҷоз 10 та ҳай анамиш ма дабият маъқул шуда ҳами 5 та бигӣ бимон ака 5 та бигӣ бимон срочно ма мера роӣ кунам. ай нами 5 та ма худам мегирам шумо дак намедонам 10 тае мегирем 20 тае мегирем намедонам ай 5 таша мадам мегирем. касе ки канал да обуна нест марҳамат обуна шен. касе ки обуна шудагӣ я лайк мемонен видеои ояндаи моро ҳам тамошо кунен. худоҳофиз.